салом алейкум бародарони азиз, хушомадед ба канали Самир Трейдинг. имрӯза видео мешавад дар бораи монетахарӣ ай Binance. монетаҳои мисол биткоин, яъне ки криптовалюта харидан. видеоро то охира тамошо мекунем бародаро, ҳозир ҳамаша мефаҳмонам. болора Binance медорем, короче регистратсия мекунем, силкаша закреплён комментарияда мемонам. вақте ки регистратсия мекунем хеле медроен, инам хеле чӣ мебурая, акно мебурая. чапи болора мебинем сурати Binance худаш ҳастае, меҷиқем ай ҳамонҷа быстрое доступ рекомендуется бонусный центр реферальная программа Square P2P. мо медорем P2P да чӣ хел мо USDT бихарем бародаро. мо USDT-ра через Душанбе Сити мехарем. ай Душанбе Сити бародаро, баъд чӣ мекунем? ай Душанбе Сити баъд USDT мехарем. ай USDT баъд ҳамон монетое ки ман гуфтам дар канал ана ҳамонро мехарем бародаро. монетое ки мисол ман гуфтам бародаро, мисол pp. шумо pp-ра дар $10 мегирен, баъд аз 4-5 моҳ нархи ӯ метавонад ки бародаро 20-30 баробар зиёдтар бишава бародаро. яъне ки шумо кор мекунен ай мисол гуфтем $20 да, мисол нархиш баъди 3-4 моҳ 7 баробар зиёд шуд, $140. $140 кор мекунен. Так медорем P2P бародаро, дар инҷа TGC любой намуди валютаро выбор мекунен. дар инҷа баъд лимита мебинем бародаро. дар инҷа тарафҳои купита мебинем, болошо Душанбе Сити кардагие, тарафи чапша мебинем лимитасе. лимит 800 то 1884, 500 то 9000. ин ҳамиш мода мешава. мо мехарем 620 сомон да. купит USDT мекунем ва дальше меравем. дальше сообщение да салом. короче просто салом менависем ва в сети тамом. через Душанбе Сити мекунем, номерша успешно скопировать мекунем, мебинем. дар инҷа менависем по номеру карту. барои чӣ ки номераш дуру дароз боша, значит по номеру карту. агар кӯтак боша 92 кати сарша ёки номеро мегафон любой чӣ кати сарша, яъне ки по номеру телефону бародаро. мебинем ҳозир бояд ки бубина ҷавоб битаям ода. ждан мекунем бародаро. ждан мекунем. и просто тарзи USDT хариданша нишон додисам. валейкум салом. ина навист, яъне ки в сети буда по номеру карту. агар ҳо бугӯя, дальше меравем бародаро. тамом. медорем Душанбе Сити. дар инҷа десе по номеру телефон ҳаста, десе по номеру карты. ина мишта медорем. пест мекунем, разрешить вставку 620 сомон. медорем я бор дига инҷа мебинем болора ордер будет отменен через 13 минут. поёнша мебинем SM, яъне ки сумма 620 сомон. ҳо так дар инҷа совершить платеж Душанбе Сити оплачено. далее мекунем аввал ҳами кора мекунем, баъд оплатит мекунем суммаро бародаро. дальше меравем. так номерша мебинем бародаро. способ оплаты номерша мебинем. сараш 97, охираш 70. дар инҷа сараш 97, охираш 70. далее оплатит ва подтверждать. дар инҷа бародаро я скриншот мекунем барои напирсиданаш. так баъд дальше меравем. дар инҷа плюсака мечиқем, альбома вибр мекунем. аз альбом чи рагирон роиш мекунем. сурата гирифта роиш мекунем. дар инҷа чек менависем. тамом. ждан мекунем ода сумма бигзарона. тамом. мо дар сумма гузарон бародаро оставид отзыв. агар бихоҳед отзывш мемонед, агар нахоҳед не. ман короче айҷа мебурам ва чӣ тавре ки мебинем дар баланси ман $2 буд. обновид метем.
$57 шуд, яъне ки мо да $54 чанд сенти дигар гузашт. Ва бародаро, мо мебинем сумои мо дар кошелёки пополнение мешавад. ай пополнение мо сума только гирифта метавонем ва дар Binance мо партофта метавонем. ягон монета харида наметавонем бародаро. барои ҳамин иҷода вывод ҳастай, баъд вывод перевод ҳастай. перевода меҷиқем, ай спотовый кошелёк дар пополнение ина USDT-ра вибр мекунем, макса меҷиқем, баъд ина мир спотовый меҷиқем, дар иҷа чира вибр мекунем. короче инами стрелкаи болора ҳастай ку бародаро, спотовый кошелёк пополнение. тарафи росташа мебинем стрелка ҳастай, ина ҷуали шид пополнение дар спотовый кошелёк мо сум пур мекунем, яъне ки $55.65 да подтвердить платеж мекунем. окей, тамом. дидем дар баланси мо 0 шид ва сумои мо спотовый аккаунтда гузашт. ҳозир ман обновид бикунам ина ва мебинем ки дар иҷа мо 55 USDT дорем бародаро. дальше чӣ кор мекунем? монетое ки ман гуфтагим бародаро, медароен ягон монетаи чира, ягон монетае ки знаменития, короче мехарен. амо мисол монетаи XRP-ра агар шумо $50 да бихарен, конкретно кор мекунем бародаро. ҳозир мисол $50 да почти 83 та XRP медодай. и XRP 83 та бародаро где-то ҳамин соли 2025-26 да мумкин як XRP $12-14 бишава. ҳисоб кунем ки шумо 83 XRP дорен, X-и 2025 да мисол бугем якташ $14 шид, $1162. ай $50 шумо бародаро $1100 кор мекунед. ҳичи намекунед, просто аёто мебарем, баъд аз чанд қадам медорем. может бит бародари якташ $40-50 мешава. шумо да 83 та боша, агар мисол бугем $45 шид баъди як сол, шумо да так 83 та бит, 83 та $3735, яъне ки почти $40,000 сомон мешава бародаро. барои ҳамо чанд қадаре ки шумо бисёр да бихарен, мисол инами қадар мехарен, где-то шумо да 830 USDT метия XRP 2026 да $45 мешава $37,000, яъне ки $400,000 сомон. ман барои чи уверенам бародаро, барои чи ки любой монета ябо взлёт карданаш дар кор. ай монетаи XRP оли ягон бор рости хуб надодай бародаро, ай ҳами 60 цент боло нарафтай ягон бор. ай ҳами 60 цент ягон бор боло нарафтай. барои ҳамон бародаро ма XRP-ра шумо да чӣ метиҳем, яъне ки чӣ меган, чӣ хе бифаҳмонам, шумо да тавсиф метиҳем ки ҳамира бихарен. ина ай ҳама баланд биромадагиш бародаро 96 цент, почти $1 биромадай. и рости хуб надодай оли бародаро. ина иҷада 1.97 то $2 биромадай. рости хуб надодай бародаро, ҳоли рости хуб ҳоли да пешай. ба фикри ма ки монетаи XRP то $40-50 меброяд то 2026. агар шумо дар байни 3-4 моҳ подряд харидан бигирен ва шумо агар $1000 да XRP бихарен, мисол купит мекунен айҷа, сумара да айҷа 1000 мекунен, 1000 да 1674 XRP метиҳад. 2025-26 да я монета XRP-ра короче бисёри одамо мегӯянд ки XRP ай $40 мегзара соли 2025 да. мо $45 ҳисоб мекунем, $75,000 бародаро. $75,000 почти бародаро 800,000 сомон, таги 1 миллион сомон кор мекунен. ай 10,000. ира хубиш ҳами ай бародаро. бо дигар монета ҳостай, монетаи мисол Shiba Inu, аз монетаи Shiba Inu медроем. монетаи Shiba Inu бародаро, и суши бидай. ман ҳайрон шудам ки била наход $1.5 бирафта боша. ҳозир дидесем бародаро,
ина худтон бугӯен. Ман ака чӣ хеле бифаҳмонам шумода. Ай нархаш ина ин чанд қа пешай? Як ҳозир ман ҳисоб мекунам. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 где-то бародаро 1 моҳ пеш нархи монетаи 1000 шип, ин шиба ину нестай. Нархи монетаи 1000 шип қариб ки 0,008 цент бидай бародаро. Ида шумо зима ҳисоб мекунам аки ира бинед. 0, мисол $100 агар мехариден тақсими 0,008 чанд? 0,008 749 баробари 11000 та монета медодай мода. Икси бародаро зарб мекунем баъд аз як моҳ шумо метонистен ки 0,045 790 била хай 730 кунем $522 дидесен бародаро. $522 шумо айҷа конкретна сум кор мекардем бародаро. $400 дар байни як моҳ шумо метонистен ки кор кунен. Ин монета бародаро даже як моҳ ҳам не, дар где-то 14 рӯз ҳар якта еми свеча як рӯза ҳисоб мекунем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 дар байни 12 рӯз бародаро нархаш ин ҳамақа зиёд шудай. Так дальше меравем. ҳозир монетаи шибара худша биёвама. Шиба набромадеся чота. Ман короче ҳозир баъд миёвам. Монетаи TRX чанд қашдай? Монетаи TRX 17 цент. О туғрияй. Так монетаи TRX ҳам бародаро конкретна расти кардестай. Бигиренам хубай бародаро, барои чӣ ки и чанд моҳай уже бурмадестай бародаро. Так показывает рост мегӯем. Ай ҳамин рӯз топ монето да 43% монетаи VIF, MTL, CNN, RCR инам хеле буромадастай. DEX ва монетаи PP бародаро ки ман шумо да 7 декабр да гуфта будам ки бихарен. У вақта бародаро почти $20 да бародаро. Почти медонен чанд қа медод? 16-17 миллион медод. Ака мо 16 миллион 500 ҳазор ҳисоб мекунем. Дидем бардар, агар $20 да мехариден ҳозир шумо метонистен ки $124 да буфурӯшем бародаро. Диден $125 да. $105 да байни декабр да пафта будам. Декабр, так ноябр, декабр, январ, феврал, март. Да байни 3 моҳ шумо бо $100 ай монетаи PP coin кор мекардем ва монетаи меме ина мебинем. ҳозир ҳамаш бародаро дар телеграм канали ма ҳастай. ҳозир ина бародаро ма ҳамин чира чандам 7 декабр буд ки ма чӣ карда будам. Ина бародаро 22 декабрай ҳозир 7 ина 7 декабр ма дар ҷа гуфтагим ки монетаи PP-ра бихарен, меме ва монетаи Arbitrum. Чӣ тавре ки мебинем бародаро нархи дар ҳамон вақт ма монетаи мемера ина диимаш ҳастай ку меме $10 да 234 дона меме додаги амада. Ака ҳисоб мекунем 234 монетаи меме ина ҳозир 234 монетаи меме имрӯз 8% фуромадай нархаш. Дирӯз нархаш баланд буромадаги буд. Кай буд? 2 рӯз пеш буд. Ба фикрам нархаш буромадаги буд, бо имрӯз фуромадай. Ина дидем бародаро конкретна уже поён фуромадай. Барои чӣ ки нархаш бародаро 0.57 буд. Имрӯз уже 41 да фуромадай. Короче монетаи меме мо да зиён нестай 3 цент ки и у қадар зиёни бад нестай. Мебинем монетаи Arbitrum 9 та. Монетаи Arbitrum 9 та. Мисол Arbitrum бародаро вақте ки ман дар ҷа гуфтагим нархаш $1 буд.
ҳозир боша нархаш $2 бардоро. 9 та буд, ина $18. мо метонистем ки $8 кор кунем. яъне ки бардоро шумо кам мегӯен, агар ҳамира мисол шумо $1000 да мехариден декабрда 2014 1000 та медод, 1000 тара шумо меоварден иҷада мисол 1000 тара $2000 да мефурӯхтен. дидем бардоро дар байни 3 моҳ нархаш 2 баробар шуда ки арбитрума. инам хеле гапча бародаро. ҳозир ман шумода тарзи хариданша нишон метам. ина мисол монетае ки шумода маъқул мешава. шумода мисол ягон кас тавсия дод ки ҳамин монетаро дуро хар $20 да ту мисол айёдат биброр, мисол баъди 5 моҳ 6 моҳ 7 моҳ 1 сол 2 сол мисол медурае ки баланса нормальный пул истода. короче мо дар иҷа сделки ай ҳам главные рынки сделкиро мечиқем. баъд дар инҷа RBUSD кардага. короче инамира мечиқем, ҷои поиск мебарая. дар ҷои поиск ҳамон монетаи шумода маъқулӣ. мисол ма дар маъқулаи монетаи 1 инч. барои чӣ ки ин монета бародаро рости хуб надода, оле и бояд ки рости хуб бития. бояд бародаро ман худам лично тавсия метам ки инами монетаро бигирем бародаро. ина бинен чӣ хеле нархаш буромадестай. ина дидесен. ина короче инами монетаро ман тавсия метам. мисол баъд мисол $20 да монетаи 1 инч мехарен. мисол ма шумода хариданша нишон метам. 1 инч ина мисол медурен иҷа ва иҷа купит истода продат. купита мечиқем, лимитния мегирем. дар иҷа рыночный мекунем. да мисол $20 да мехарем. поён да менависа ки даступ та $55, макс покупка 91 инч метия. 91 инч короче мо да метия. купит 1 инч мекунем. ордер создан. тамом, мо уже харидем. ва бардаро мебинем спотви кошелёка мебинем, обновить мекунем ва иҷа мебинем бардаро ина монетаи 1 инч добавичид. якумш монетаи BRL, дуюмш USDT, сеюмш монетаи 1 инч. ина диден спотовый баланс $32. $32 аз 86 доступно. короче инам хеле бардар. диден ай иҷа X мекунен. мо $20 да 32 та монетаи 1 инч харидем бардаро. 32 та монетаи 1 инч харидем ва мо вақте ки фурӯхтанӣ мешавем мебинем ки баъд аз 5-6 моҳ монетаи 1 инч $4 шудай. баъди 5-6 моҳ шумо 32 та дорен. 32 тара мебиёен мисол 32 зарби 4 128. шумо $20 да харидага биден. фоидаи хубае. баъд дальше сделки медурен. 1 инча поиск медем, продат мекунен, рыночный мекунен ва ҳами пользовнока то охирша мебурен. продат 1 инч мекунен. тамом, бо продат карден шумо ҳозир мебинем 1 инч ай баланси ма гум мешава. ина дидем 1 инч ина кам ҳамаша фурӯхт. 0 аза чамо ин зиёдтиёшам инҷада места. бародаро бахшиш овозум сал гирифтагия. монетаи ҳозир ма шумода топ 3 монетаро тавсия метам. монетаи 1 инч, монетаи Dogecoin, инами монета бародаро болошта расми сагай. ай ҳама монетаи любими Илон Маска бародаро. ина ҳаме ва монетаи Pepera чӣ метам шумода ва монетаи Shiba. Shib. ина дидем бародаро. монетаи Shib. ҳозир Shib короче ина рынок медураем. Shibарам бародаро конкретно нархаш баланд шидай. ма дирӯз дидам гидата 2 рӯз шид дидагимда нархи Shiba бародаро парида рафтагиай меган. ина дидем бародаро то 40 чана буромадагиай. короче ай Shiba метонистен ки шумо хуб кор кунен, фоида хуб ба даст биёрен. инами 4 та монетара бародаро ма шумода тавсия метам. короче $100 мегирем бародаро. $20 да Shiba Inu мехарен бародаро. $20 да Shiba Inu мехарен. $20 да Pepe мехарен. $20 да дальше меравен XRP мехарен ва $20 охириш да монетаи
доги коина мехарен, ҳозир чандта гирифтем мисол, доги коин, так монетаи PP Shiba XRP ва охираш монетаи 1 инч 5та. ман шумода ин ҳами топ 5 монетаро тавсия метавам ки бихарен ва фоидаи хуб ба даст меёрем бародаро. ман чӣ хеле ки бояд харидану фурӯхтанашро нишонтон додум бародаро. то абад карочи бо ягон ҷои нафаҳмидагиш боша дар комментария ё дар телеграми ман менависен, ман ҳамаша шумода бо мефаҳмонам отдельно.